دیدین اینا شریک وای اوهانیه бо масад ҷингас мекунад. Шумо дидин ки ҳамин чӣ хеле пайдо шуд. Уже мозг фреб хӯрд. Одамо у даста нигоҳ доранд, дасти ростара. Нигоҳ кунед чӣ гап мешавад ки дар ҳамин момент. Бардор омада салом алейкум. Имрӯз тамошо мекунем. Ҳакиҷо фаҳмидӣ? Ба фикр фокусник я худам. Бале, угадат кардем дар бораи сери фокусникҳо. Ва бардоро пешакӣ ман як хоҳиш мекунам аз шумо. Мақсад одиночни мара дар саҳифаҳом напартоен. Алон видеоро на ман биги дар бораи ҳамин видео ки ба чӣ хотир бардоро? Мо желании бисёри подписчикоро нигоҳ мекунем. Мақсад ҳамун чизоро мекунем ки хоҳиш бисёр боша. Безебии хеле одиночни мисол видео партофтан дар лични сообщения ки мисол именно дар бораи ҳамин видео ки безебии дар чие ки мисол як бародар ай байни 60000 подписчик мақсад як одам мегира як мавзӯъро мепартояда ки дар бораи ҳамин видео ки аз 60000 одами дига ҳамин бора даш дарак надорад ва ӯ ира намедонам ки ӯ дастгирӣ мекунад намекунад в общем ӯ мехоҳанд намехоҳанд ин видеоро хоҳиши бародара ки накунӣ бародар чӣ айму хафа ба ҳамин хотир мавзӯъро дар комментария бинависед нигоҳ кунед ки куам мавзӯъ нависондаги шуморо дига бародаро дастгирӣ мекунад агар ки кардан ман савобш истифода апрос мегзаронам дар асоси ҳамон апрос галсавани бисёр мешавад мо мавзӯъро мекунем аҳози бардора иси фокусникора мо яъне ки ман анализ мекунам ҳамроҳи шумо дар реални времени мақсад ҳамаша мебинем ки чӣ хел яъне ки чӣ хел вообще ҳамин процесси сири фокуснико мақсад меравад ман фокусник нестам бародаро ман дар фокусам нахондам ва аҳози бардора ҳамроҳи шумо мо тамошо мекунем мумкин ба шумо ҳам битонед фаҳмида ки чӣ хел ҳамин кор мешавад ва бардора чун ҳар вақта фаромӯш накунед дар комментария ссилка ҳаста ин чӣ ссилка шумо метавонед ба ссилка бигзарен регистратсия кунед ба ёрдами ҳамин сайт метавонед дар бурди ҷанговар бозингаро сум кор кунед агар якум бор регистратсия кардаиста бошем промокод ҳаста промокоди канали ма валид мекунем бонус ба даст меорем дар ин фақат барои одамое ҳаста ки якум бор регистратсия мекунанд в общем хайчи тамошо мекунем фокуса ва разбор мекунем баракалло мега чӣ мега тоз ки фаҳмидед на чӣ гап шуд яъне ки кружка холия в общем баробар ямеоз мо мекунем кружка холия та дасташ якта хай уҳани аймо гаринияй оҷо фаҳмид бардор шумо фаҳмиден гирифти хел нишон дод дуруни стакана ки мисол дуруни стакан холияй тарафи чӣ одамода ва стакана даи даст нишон доду стакана даи дастш гирифт дасти ӯ бачарахи қапид ма стакани ма прозрачная барои чӣ гирифтам ки шумо имена сира бинед дасти гудака ис қапиду стакан нагирифта мақсад дакуни гудак зад дидин шарик вай оҳания бо масад ҷингас мекунад шумо дидин ки ҳамин чӣ хеле пайдо шуд нигоҳ кунед оз яка шумо мебинед ба тана чизи стакан нигоҳ кунед дастои мара дидӣ дидӣ чӣ даки ҷоя немҷа да миста ин агар ман хе гавзам нигоҳ кун ин ягон чара нефаҳмида ира мегири даи мемонӣ ира мегири даи мемонӣ ҳама чира неки на ман бародаро фокусник нестам а шумо тасаввур мекунед ки фокусник нигоҳ кун на нигоҳ кун дасти мара бин нигоҳ кун фокусник нигоҳ кун ане ки ҳаст фокуснико чӣ намуд мақсад опит нишидагиянд дар ҳама хечира ба ҷо кардан анам ҷо нигоҳ кунед дидӣ ва ман ай куҷо фаҳмидам ки ҳам хе кардагия ай нарчиликша нигоҳ кунед ки камтар ҷиқидагия айво чиликои мани хеле ҳастай ҳар чиликни хеле мақсад шида наметавонед дидӣ чиликои мана олбе дидӣ не хеле чизи бад мешавад на згибш сахти бадай барои ҳамин танаи дасти мадай ҷада сахти бад мебинӣ ҳам бад шарики ма майдатаракай уже ӯ ба размер мебина ки ҳам баъзе вақт ҳам хеле кинавой на нехе кардана уже дар ҷа мечаспад часпид а чилики мо ози сахти бад метавад барое ки ман гуфтам чилики ман нехе покза қад метавона бошава ҳамин хотир ай страшни бад намешава ина меқапа стакана меқапа мисол дай хел мекунам пауза кунам ҷабурда о дидӣ стакан хе айданаш меқапа нехе меқапа гӯё ки ака дар куни удаги сай меёра тиқ мезана ҷиринг мекунад
دیدی چه شد даже خیلی قدیمی شود که مثال خیلی فوکس هم کنی نشان بدی استاکان ندیدی اینها خالیه ها مادی ندیدی یگان چی نداره ندیدی خالیه این خیلی قفشه خالیه و بعضی فوکس نیکو دستش نشون میده مثلا پشت دستی ما روی دستی ما هیچ نداره دی قرصک میزنیم این ندیدی ایشام پشتش این شام روشم دی هیچ نداره ندیدی مثال ندیدی имзу баҷош мекунем мисол ту оз май хекесам ту медонӣ ки дасти маста фокус мекуна намефаҳмӣ ки ба дасти ҳамон мақсад ҳамон чиро баҷо кардаси фокус мекуна ту намефаҳмӣ мегира стакани холира хе мекуна тура о магия никакой магия нест бардор дальше мерем фақат бардоро фокуса дар кадом ҳолат намефаҳме ки одам агар дар ҳамахели гапо памешина боша одамусо меган масалан яъне ки ҳастаи одамое ки пеши оне ки физически фикр кунад сразу дар бораи чиш фикр мекунад ки ҳамин сеҳру ҷодӯ метавона боша и дар худаш ҷин дора и алмастия ҳеҷ надора бародаро шумо ай ура вақти анализ кардан вақти тамошо кардан у гапотона фаромӯш кунед просто нигоҳ кунед ки чӣ гуна ҳамин кор метавонист ки анҷом бидиҳад тамом меқапенша ва бовар дорам озим ҳамроҳи шумо тамошо мекунем баъд бо шумо мепартоем як фокус мада ва мегӯем ки покза ёфтем секретоша кстати бардор биём хе мекунем касе ки озина тамошо мекунад секретора фаҳмиден чӣ хе қабидан дар кора касе ки метавона қабида ягон фокусаем хе тамошо мекунад дар интернет метавона осироша ёфта мада партоен мебарорам абзори шумо қади мегӯм ки мақсад ҳамин ёра ки ёфта кадом одам ёфтагия диша бардора ман фикр мекунам бисёр баъд фикр карданам дар кор нест барое ки ман як чизи дига ай физиологияи одам медонам як фокусне ки стар як пир будак уже пешаи мурдани худаш ҳамин сирора покза фош кардак ки ҳамин ман бештар ҳамаҷо уже дилим пуршидагия гуфтага ки ягон сеҳру ҷодӣ ягон магия нестани просто ҳилае ҳатто агар не хеле экстрасенсҳое ҳастае ку дар каналҳои россия баромадагианд ҳама просто психологан ва бисёриш одам доранд в общем ҳама информация чӣ хел ҷамъ мекунанд дар бораи ҳамаи ҳамон медонанд агар интерес набошад дар бораи экстрасенсҳо ҳам мекунем ки чӣ хел ҳамон метавонам фаҳмида ну типа метавонам фаҳмида дар асл во психологияро истифода мебаранд ва ҳанги милисовори расследование мекунанд одам доранд масалан одамо меёранд бояд ки дар бораи ҳам ягон чи бифаҳмам пешаки уже историяро изучат кардагианд ва вақте қатиш гап мезананд гапаи худаш мегирад гапаи худат мегиранд просто ба дига форма худата метавонад худ ҳайрон мешавад в общем хеле темаро гузарондем мерим далши чида ман тамошо кардам фокусни кираки худаш ҳамин гапҳоро гуфтак мақсад моҳира мехӯра мебарора бо майданаш у асобинисти организми одама баъзе одамо ҳам хеле ҳастае ки спокойно боб роварда метавона бедулшӯ намега намепартоя қирт мекуна ҳоп мебарораш бо озод мебарора дона дона дар кошова мебарора ин ҳамин одам ҳам хеле метавона карда и ҳамин шарикора пешаки худагия барои чӣ ки ҷай қиртар ха нигоҳ кунеда худаш уже рефлекс вызыват кард گوشه او باو короче партов набучида нигоҳ кунед ки бародаро ақиб мегардонем
ग्राम का चंडीगढ़ का 150 ग्राम का सादा दूध का ये जयपुर की बड़ी जो нигоҳ кунед бардор отвлечение внимания чӣ кор мекунад нигоҳ кунед хат просто шарика партофтести и даст дигарид дар лави қопчай в общем хирҷина ё чия намедонам давҷа чӣ кор мекунад дастите нигоҳ кунед мозги одама чӣ хеле фреб мекунад и даст дар лави қопча мондагия и даст қади партофтестаёра боло мепартоя баъди ҳар як партофтан пеши қопча мебараву бо мегардонад намедозад мебараву мегардонад мебараву мегардонад мебараву мегардонад неки намедозад мозгда чӣ гап мешавад мозг уже автоматически ҳамин дестиро аз ёд мекунад фикр мекунад ки дар бораи оне ки метавона шарика дар иҷа бидоза мозг дига фикр намекунад барое ки чанд бор мозг фреб хӯрд як бор партоф овард монд мозг хиёл кард ки медозад неки надохт бодуюм бора партоф мозг хиёл кард ки медозад неки бо надохт ин кора фокусникҳо медонад чӣ хеле мозга фреб кардан ва бисёр ки ҳамин кора кард дига мозг дар бораи оне ки шарик дар иҷа намедорад фикр намекунад мозг дига за шарик следид мекунад ки шарик чӣ гап мекунад партофтешташа уже иҷа овардан интерес наёбда партофтан мегира ва самаи охирон моменте ки шарик гум мешава ана унҷода медоза наканиста шарика дар қопча нигоҳ кунем бардоро шумо типа мепартоя шарик гум меша неки гум намешава бардоро шарик дар қопча медоза шарика нигоҳ кунем ҳозир ман замедлени мемонам нигоҳ кунем нигоҳ кунед ака даст шайден чилико чӣ хеле ҳуиши тайёр шид барое ки шарика қабул кардан ҳама одамо куҷора нигоҳ дорад и дасте ки дар лави қопча тайёра барои шарика нигоҳӣ кардан одамо иҷара нигоҳ надоранд уже мозг фреб хӯрд одамо ӯ даста нигоҳ доранд дасти ростара нигоҳ кунед чӣ гап мешавад ака дар анами момент диденша не хитон диден бародаро ба чашми хитон ки шарик дар куҷо зад нигоҳ кунед шарик уже дар дастшай далчи куҷо меравад опа дарни қопча рафт диден дасти хетоду дарни қопча бурд а дасти холира партирута сиёҳ карди типа осмон рафт ҳама ҳайрон куҷо шид одаме ки ай ӯ тарафи шиштагия бардора и одами хича нигоҳ кард ягон бор ҳаму даста нигоҳ кард ки даст куҷо пардеса напардеса и одамора следи дора ва ай ӯ тараф барои чиштагия ӯ тараф бардора ӯ абзора маън мекунад вақте ки ӯ дар ӯ тараф шиштагия ҷо зайнитай ҳеҷ када ҷои ӯ рафта шишта наметавонад агар дар уҷа бишинанддаҳани қопчара мебинад уҷо одам нест дар шиштагӣ нест дидесте ҳама ҳаво да парта ки ҳавора нигоҳ дора ӯ чур ӯ одам чира нигоҳ дора фақат директор анализ кардеста нигоҳ кун ҳама ҳавора нигоҳ дора ҳама шарика фақат ягон бор ҳама одама дидин ҳавора нигоҳ намекунад ӯ неинтересна ӯ ҷора зайн кардагия ва интереснеш бардоро ки ҳамиқа вақте ки шарика партов и даст дани қопча нагирифт ки вақте ки уже шарика дар ҷамъ ба даст дигариша асбобойт карда ай қопча раҳот тасиё вай ҷа отвлечение внимание дига буд бардоро аҳамият дин ки пеша ичи мор бировардак уже фикри одама расеид мекунад агар не мор дар уҷа ҳеҷ кор накард ку нафига ӯро бироварди якта дутта сета бародаро молодец неки зур фаҳмида нигоҳ кунед именно сета ҳаракат мекунад се намуд ҳаракат мекунад нигоҳ кунед